Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, боз ҳам распродажа шидагиай, распродажаи паплинҳои дубайскӣ. Ино нархошон дӯстони азиз 120 сомонай, 150 160 сом буд инамудош. Ҳозир 120 сомонӣ шидагиай донада. Касоне ки оптом мегиранд, бо аз ин нарх арзонтар мешавад. Марҳамат бинед нархи 3 метрша дар назар дорум. Ана ин беҳад гулифасони хушрӯ санги дизайн мана ана ин намудуш ҳастай. Ино ҳамаш яктаи мондагӣ ҳастанд. амира ба назар бигиред, ҳангоми харидорӣ метавонед аз анам ино интихоб кунед. 120 сомон. ана инаш бошад бо баяй лёнай санги плюс минус дорад. иам як дона мондай, ҳозир распродажадай. ана ин ҳаст сангои плюс минус. инам ҳамин нарх 120 сомон. хулас ҳамае ки ҳозир ман нишон дода истодам 120 сомонан. ира бинед, иам паплинаки фасонаки сангои хамилёндор. эҷада инчунин дутаи дига гили адрасӣ ҳаст. ина марҳамат сангошон чихел хушрӯваи фасонаи иёям қимат будан. материалҳои ино доинган. чихеле медонед материали доинг хушрӯваи качестваш. метавонед аз анамин гиред. иям арзон шудага 120 сомон. ду намудора ду гил. ана заминаш сиёҳай вай бошад вай сабзай заминаш. хоҳед аз ин гиред, хоҳед аз ин. ана ин гули хушрӯ сангошам хушрӯвай, гилшам хушрӯвай. як дона мондагиай 120 сомон ҳаст. инчунин аз ана ин беҳад гулои фасонан 120. ина касоне ки найхел рангои светлира нағз мебинанд, метавонед аз ана ин гиред. паплини дубайски гулои майдаи хушрӯвак дора. мана санги хамилёни тоза. мана сангошон хеле санги ивай задагиай рахрах иҷада қана метаводаи гил, вале дайнаи гило маълумай сангош. дидед, иям ами қулабай 120 сомон. ана ранги фасон бо инаш бошад. амхе сангои дарози бурида нест. амхе то поёна дарозай сангош қулабуш. сангош сангои хамилён. материалаш фасон, материали чиай и материали ваяй. И чи буд номош ака? номи материал чи буд? лёна. и материали лёна дӯстони азиз. диде лён бо қиматтар бояд бошад. ҳозир аз продажада ҳамин нарх дода истоданд. ана ина бинед. ишам чихел гулшам хушрӯй, сангошам беҳад зебидагиай. 200 сомон будан. агар дар хотир дошта бошед, анамин намуд сангора мо видео карда будем дар паплино. аввали ҳамин сезонда ино 200 сомонӣ будан. ҳозир 120 сомон. дер накунед духтарако. ана ин гули хушрӯвай, гули фасонай. ҳам паплинаш хушрӯвай, ҳам бо сангошам аҷоиб омадагиай. ина сангои ҳам хеле ростак. мана ана ин паплин доингай итальянкаяй бисёр ҳам хушрӯ. инам арзон буд, қимат буд, арзон шудай. ин 200 сомон буд дӯстони азиз. ҳозир бошад 120 сомон. хулас кадомеш аз анамино маъқул шуда боша шумода нависед. мо доставка дорем. то охири навор тамошо кунед. дигар хел аз продажоям буд ва ёрам аз шумода оз нишон метиҳам. метавонед аз ноям интихоб кунед. тамошобинони азиз, ҳозир бошад духтаракое ки распродажа пристаб дед ранго тамом шудагӣ буд. рангои паплино марҳамат боз ҳам омадагӣ ҳаст. аз анами рангое ки тамом шуда буд, аз ами гулое ки бисёр хоҳиш карда будед. марҳамат каседа дар кор бошад нависед. бори навда бо омадагӣ ҳаст. иям ҳамун нарх 135 сомон донада. оптумда бо арзон мешава. ҳамаи ҳаминое ки ҳоз дида истодаед сангошон боронакай, сангои хамилён. ина дизайни боронак ки пешниҳод шудагиай. бинед ҳамашон гулои хушрӯ. материалошон ҳамаш дубайский материаланд. бинед кадомеш ки дар кор шид нависед. мо доставка дорем бо пратар дар WhatsApp. ма доставкара шумода мефаҳмонам
بعد میتوانید که انتخاب کنید.